ассалому алайкум дӯстони азиз. Апа хӯракҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон. Ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. ирӯза видеои мо сар мешавад аз тарзи тайёр кардани як намуд пирожнии зебову болаззат ки бо номи вупи пай аст. ҳамроҳ тайёр мекунем. маҳсулотҳои лозимаро дар рӯи экранҳои шумо нависта мондум. апа хӯракҳои ширини ма, барои нозуктар фаҳмидан ё ки фаҳмотар шидани ҳамин пирожне ма барои шумо ҳам грамм қади навистум, ҳам стаканҳо қади, ҳам пиёла қади, ҳам қошуқ қади навистум ки шумо вақти тайёр кардан ягон мушкиле накашен. боз барои фаҳмотар шидан як бори дигар такрор мекунам. маҳсулотҳое ки барои пирожне вупи пай мо дар кор мешавад: тухм 5 дона, шакар 300 грамм, як стакани калон мешавад. шедрая лета бошад 200 грамм, як пачкаи майдаак мешавад, орд 300 грамм, қошуқ қати 17 қошуқ мешавад. какао бошад 50 грамм, 2 пачкаи ами какаои кентай дар рӯи навор шумо дидестен. разрихлитель бошад як пачка 18 грамма, шир 150 миллиграмм, як пиёла мешавад. чӣ хеле ки диден апа хӯракҳои ширини ма, 5 дона тухма ҳамроҳи як стакан шакар хуб лат задем то пена пайдо карданша, яъне ки то сахтак шиданша. баъди ӯ бошад шедраи летаи мо дар ҳарорати хона буд, мулоим шидагӣ буд. ҳамуро ҳамроҳ кардем, мо бо хушрувак лат задем, якҷоя кишид. баъди ӯ ордмона ҳамроҳ кардем. орда, какао, разрихлитель ҳамаша ҳамроҳ кардем. ман якум ними орда андохтум, нимша не зиёдтарша андохтум. баъд гуфтум шира меандозум ки агар ки каме кард ё зиёдтӣ кард, агар буҷа нигоҳ мекунам. ҳамо 17 қошуқе ки ман гирифта будум, ҳамаи ҳамо рафтак. баъде ки ман шира андохтум, нигаҳ кардам ки сустаракай, баъд мондаги ордшам ҳамроҳ кардам. духтаро, ҳамо 17 қошуқ орд, на каму на зиёда, метавонем ки ҳамикатӣ тайёр кунем. ман санҷида буромадам да. инам хелхай ҳамаша якҷоя кардем. баъди шира ҳамроҳ кардам. шир ҷӯш будак духтаро, ҷӯш аз рӯи плита гирифтагӣ будам. ша чӣ хеле ки дидем дар уҷа мондагӣ буд, ман ӯро гирифтум, дар плита гарм кардам, ҷӯш кардам, баъд ҳамроҳ кардам. баъдам хеле дар мишоко гирифта, як андозаи муайян қати шумо калонтар хоҳен калонтар мекунен, майдатар хоҳен майдатар мекунен. инам хелхай маам тайёр кардам. анами рецепти мо 30-35 дона пирожни вупи пай меброяд. инам хел чӣ хеле ки диден мемонем дар дараҷаи 200 градус минутша, лекин нигоҳ накардам дар чанд минут тайёр шуд. нигоҳ карда эстодам ки ами буш меброям, хе ай буш мефаҳмам ма духтаро. афсӯс ки минутша нигоҳ накардам ки дар чанд минут тайёр шудак. ҳа шуморам нигоҳ кунен, ай амо ойнаи чи духовка нигоҳ кунен ки тайёр шуд, бигиренаш. бовар кунен як пирожни сабукакай, ба маззаҳакай, ҳам намудуш зебоҳай. дар инҷа ман шумо дар сливки шефдуката нишон додестам, 26%, 1 литр дорад. ман ҳамира нимша истифода кардам, ай ним зиёдтар будак. баъд сахарная пудра 1 пиёла ҳамроҳ кардам. баъд мешавад ки нафарое ки шириниро бисёр дӯст намедоранд, бо нафарое ҳаст ки шириниро бисёр дӯст медоранд. сахарная пудра ба хоҳиши худтонай ки чанд қадаре ки будозен. ман 1 пиёла ҳамроҳ кардам. баъд савол мешавад ки ами шефдукат кати мешавад гул мондаву чӣ када. шефдукат беҳтарин сливка ки сахт такак мешавад, ҳам маззашам ба маззаакай. инам хелхай хушрувак лат мезанем. дар инҷа креми мо тайёр шудак. нигаҳ кунен чӣ қадар креми сахт такакай. беҳтарин крема ҳам нафарое ки мақсад нав ёд гирифтестиянд духтарако, беҳад осон қати ами креми шефдукат кор кардан, беҳад осон, ҳам барои гулмонӣ, ҳам барои
крем кардани ҳама намуди тортҳо, пирожниҳо ҳам осонае, ҳам ба маззае. варианти беҳтаринае. апа хӯракҳои ширини ма кӯшиш мекунам ки соддаву осон карда барои шумо ягон наворе карда бошам ки фоидаам ба як нафар бирасад. бутонам як хоҳарҷони худмона ёрдам карда ки ягон ҳунарак барои хича омӯза. мо ҳам аи як савобе ба худмона гирифта бутонем. чӣ хеле ки дидесен анамон бисквитое ки мақсад мо пухтем ҳамвора ҳамаша размери худаш қатӣ бимонен. мешава ҳолатое ки якташ калонтар, якташ майдатар мебиёяд. ҳеҷ гап надора. ами нигаҳ кунед кадомиш ки размери якдигаришай ҳам хеле ёфта чӣ кунем, пара кунем монем. байдам хеле крем мекунем, мемонем. хай бо шоколад об мекунем, даболош шоколад мекунем. бо хай ма мандарин кати оро додум, метавонем клубник, малина, чизеро ки хутон мақсад дӯст медорен ҳаму кати чӣ кунен, украшение кунен. даиҷа ма сливка гирифтум, чени ним пиёла. баъд ҳамроҳ кардам инами воздушный шоколад, бо данавор нишон додум, ина дар оби ҷӯшомадагӣ мондум, об кардам. инам хеле як осон карда, сода карда барои шумо нишон додум. баъд духтаро анами дарни шоколаду слив карда метавонем ки як қошуқ ду қошуқ сливични масла ҳамроҳ кунем, бо беҳтарин мешава. айбас ки хай ман надоштум, наандохтум, шумо ҳамроҳ кунен. ман дар ҳамаи видеоам нишон додагиам ки сливични маслаам ҳамроҳ мекунам. ин рӯзуш ки мақсад дар хона набуд, барои ҳамин наандохтум. ман бе урам хушро омада. чӣ хеле ки дидестен ягон проблема надорад, лекин бо бикунем бо хубтарай. даиҷа ма кати мандарин анам хеле оро додестам. хостум ки як ба дизайни чӣ мегӯянд нав кати пешкаш кунам. анам хеле хостум ки шапарак шавад. ранги шапарак бори. айдур нигоҳ мекунӣ, ранги шапарак бори. инам хеле хай тайёр шуд пирожниеву пипаи мо. апа хӯракҳои ширини ма ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳо, барои лайк, комментария, барои хулоса ки дар канали ма ҳастен. ай ҳаматон миннатдорум. ҳамаи шумо апа хӯракҳои ширини маен. модарони бениҳоят меҳрубонен ки қадар дуоҳои беҳтарин метиҳен. бовар кунед канали мара ҳам духтаракҳои 16, 17, 18 сола бо занҳои 30-40 сола, бовар кунед модарони бениҳоят меҳрубони 70-75 сола тамошо мекунанд. барои ҳамин ман ай сари видеом модарони бениҳоят меҳрубон гуфта мегзарам. ай ҳамин сабаб ай духтаро. барои ҳамин ҳаматона дӯст медорам. хосай барои Аллоҳ ҳаматона дӯст медорам. миннатдорум ки ҳастену гапакҳои хушрӯ менависен. чанд вақт дар ютуб набудам, намедонам 2 ҳафта шид набудам. апа хӯракҳои ширини ма ҳам хеле мара кофтиянд. мегӯям апаҷон медроем маҳина таҷричка мезанем, видеоҳои пешинаи видеои нав надорем. беҳад зиқ мешем апай мо киҷо шид гуфта. ватсапҳо дам хеле буромаданд ки апаҷон мо шуморо дӯст медорем, шуморо пазмон мешавем. канали Риқияҷон ки Риқия влог ном дора, ай уҷа мара ҷустуҷӯ кардиянд ки мақсад дар канали Риқияҷон мошт ягон видео мондестен гуфта. ҳазор раҳмати калон апа хӯракҳои ширини ман барое ки мара кофтена инаи видеора хос ай барои Аллоҳ бе ягон реклама. бовар кунед реклама доштум, лекин хос ай барои Аллоҳ ҳам хемондум ки шумо бе ягон рекламаву бе ягон чӣ хушрувак видеора тамошо кунен ки ин қадар мара кофтен. хулоса апа хӯракҳои ширини ма дар паноҳи худо бошен. ҳаматона дӯст медорам. ҳатман лайку комментарияҳои худтона бимонен ки ман хел мотиватсия бигирам. тез видеоакома монтаж карда бимонам. бовар кунед ҳам хел пухтупазо кардагим. лайк камтар шава. агар хушуд наметавад духтаро, бовар кунед қарсак ай ду тарафа меган ку шумо мақсад дастгирӣ кунен, лайкҳои худтона бимонен, комментарияҳои худтона бинависен, подписатсия кунен. баъд ду даст якҷоя мешава, қарсак баланд мешава. барои ҳамин баъд манам тез видео мемонам. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошен.